дар уҷа бехонаву даранд, бечизу чораанд, кортон таъмин мекунанд, пули нақд таъмин мекунанд ва бар замми аз шумо ягон пуле талаб мекунанд. 27 сола шида бошӣ, аллакай аз даъват ба хизмат озод ҳастӣ. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Видеоро бо диққат тамошо кунед ва ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. Информатсияҳои нав пешкаши шумо мегардонем. бародаро, ман дирӯз дар як масъалае гап задам ва хостам фикри ақидаи шуморо бифаҳмам дар ҳамин мавзӯъ. ҳозир як порчаи видеоро мемонам, аввал тамошо кунед, баъд суҳбата идома бидиҳем. ман дирӯз гуфтам ки мо дар Бангладеш тасмим гирифтем ки ҳамроҳ дастаҷамъона бо нафарое ки моро пайгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд, ан ҳамин гуна ифтор ташкил кунем, ё ки мақсад калодеси ов мекунанд, ов мебароранд барои ҳамон мақсад нафарое ки дар ҳамуҷа бесарпаноҳ мондагияну бехонаву даранд зиндагӣ мекунанд. ҳамин як садақаи ҷория мешавад, савобаш иншааллоҳ ки мерасад. ва бисёри нафарҳо дар комментария тарафдорӣ кардан. як бори дигар барои шумо мефаҳмонам ки мақсад дар Бангладеш ҳастаи нафарҳое ки аз дигар ҷойҳо гиреза шуда омадагӣ ҳастанд ва мақсад мардуми мусалмон ҳастанд. дар уҷа бехонаву даранд, бечизу чораанд ва ниёз доранд бениҳоят ба ҳамин як ифторе ки мо ташкил мекунем, мисол ё ки як калодеси ове ки мебарорем, мардум аз ҳамон истифода мебарад. ва гуфтем касе ки хоҳишманд мешавад, касе ки розӣ мешавад, фикроша дар комментария бинависонад ва иншааллоҳ ки дастаҷамъона ҳама каса ҳамин корро пеша мекунем. мисол аз номи мардуми тоҷик, аз номи тоҷикистон, аз номи мардуми муҳоҷир ҳамин чиза ташкил мекунем ва савобаш мерасад. ҳамин фикри ақидаро мо пешкаши шумо кардем ва гуфтем ки шумо чӣ хел қабул мекунед. мавзӯи асосиро шурӯъ мекунем ва дар ин масъала боз фикрҳои шуморо дар комментария интизор ҳастем. вазорати дифоъ нақшаи даъват ба артишро гуфт. чӣ хеле ки медонем, чанд хел пеш мо гуфтем дар бораи призов гап мезанем. бо диққат гӯш кунем бародарони азиз. вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кард ки нақшаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ дар як моҳ 93% ба анҷом расид. яъне дар сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай нақшаи даъваткунӣ ба хизмат дар умум 93% иҷро шудагӣ астай. чӣ хеле ки медонем, дар ин призофи баҳорӣ солҳои таваллуди 1999 то 2008 ба артиш даъват мешуданд ва дар инҷа шумо моҳошам ба назар бигиред. хостем ин маълумотро барои шумо пешкаш бигардонем ва боз як информатсияи муҳими дигарро ба маълумоти шумо мерасонем. ин чиза хуб бидонед, мумкин дар кортон мешавад бародарои азиз. барои беҳтар кардани сатҳи зиндагӣ ба муҳоҷират, касое ки сафар мекунанд ё дигар корҳо, аммо намедонанд омодагиро аз чӣ оғоз кунанд, то ба доми фиребгарову мошеннико нағалтанд. ба таклифҳои шубҳаовар дар бораи кори серодам ва сердаромад ки аз тарафи ширкатҳои онлайнӣ коргар ҷӯянда ироа мешавад, бовар накунед. яъне дар интернет ҳастаи нафарое ки бо тариқи онлайнӣ бо шумо суҳбат мекунанд ва ба шумо ваъда мекунанд ки кортон таъмин мекунанд, пули нақд таъмин мекунанд ва бар замми ин аз шумо ягон пуле талаб мекунанд. шумо ба ҳамин хатогиҳо роҳ натиҳед ва ҳеҷ гоҳ нусхаи ҳуҷҷатҳоро ба ширкатҳое ки онлайн коргар меҷӯянд роӣ накунед. нусхаи ҳуҷҷатҳо гуфта ҳамин паспорту ҳамхели чизоро дар назар дорем. ва ба ҷое ки шумо сафар мекунед, забони ҳамуҷаро каму беш бидонед ва фарҳанги ҳамуҷаро бояд каму беш биомӯзед, то ба мушкилиҳову дар проблемаҳо дучор нашавед. ва қонунгузории кишвари қабулкунандаро хуб риоя кунед. яъне ҳар як ҷое ки сафар мекунем барои зиндагӣ ё барои кору фаъолият кардан, қонуну қоидаҳои уҷаро хуб риоя кунед. ҳамин чизоро хуб аз худ бикунед ва то ба фиребу то ба мушкилиҳо дучор нашавед. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. Салихов нависонда: ака, ман тамоми ҳуҷҷата доштам. чӣ айб доштам ки маро аз аэропорт гардонданд? мо баъзан вақт мегӯем ки аз тақдиртон мебинед. ҳамин гап ки моро хуб фикр кунед ва ин ба худаш як маъное дорад. бисёри нафарҳо ҳастанд ки якмин бор ба Россия сафар мекунанд, лекин аз рейс мегардонандшон. боз дуюмбора сафар мекунанд, боз сеюмбора сафар мекунанд. ба ҳамин хотир мақсади гап ки сафар кардан ворид шудан ба Россияро аз тақдиртон мебинем бародари азиз. ҳисор нависонда: ака, ман 2 рӯз пеш 27 даромадам.
99 мара хизмат мебаранд. 27 сола шида бошӣ, аллакай аз даъват ба хизмат озод ҳастӣ. Муҳиддин Ҷурабоев нависонда. Салом акай Сормон. Чӣ хел фаҳмон патент сӯхт ё аннулировад? Ҳозир ин услугара пешкаши шумо карда наметонем, лекин ҳастаи нафарое ки мумкин ҳамин чиза проверка бикунанд. Ҳусейнов нависонда. Гап нест, мо бо шумо дар корҳои хайр. Зиндаву сарбаланд бошем бародарони азиз, дар ин масъала оли суҳбат мекунем. Амир Ҳамза нависонда. Акамади наомадам Россия, работа задам мегум 3 моҳ бестам. Бирам патент накунам. Чӣ мешида бошад? Патент накарда бошӣ, мигратсиони картад работа боша, метавонанд тра барои бепатент будан бигиранд, депортатсия кунанд. Суҳайб нависонда. Патент аннулировад шавад. Чикор кардан дар кор? Пешакӣ раҳмат. Патент ки аннулировад шавад, шумо то муддати 1 сол дигар патент гирифта наметавонед. Сафаралӣ нависонда. Салому алайкум. Созен хубен ака. Мегуфтем ки даъваткунӣ ба хизмат тамом шудаи баҳорӣ. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ не. Тамом шудагӣ нест бародарои азиз. Як нафари дигар нависонда. Ассалому алайкум акай Сормон. Ман дар Россия зан 4 фарзанд дорам. Ҳамаш да фамилияи манай. ЗАГС дорам. Неки мара везм рӯст кардиам. Метавонам ҳуй карда. Ба основанияи анами зан фарзандат метавонем ки адвокат бигирем ва кушода бикунем. Мақсади гап ки агар дар ҳақиқатан боша ҳамин чиз. Як нафари дигар нависонда ки ассалому алайкум ака. Сабаби картаҳо блок шудан дар чӣ боша камтарак мефаҳмонед? Яке аз сабабҳое ки картаҳоро блок мекунем вақте ки ном дар чорни списка ворид шавад, дар реестр ворид шавад ва МВД Федератсияи Русия запрос мекунад, мисол ки карта блок шавад. Ва дар ҳолате ки шумо ягон нарушение дорен, ягон қарз дорен, ҳамин проблемаҳоро ки ҳал карден, баъдан метавонед ки бирем боз ба МВД Русия муроҷиат кунед ки мақсад шумо ягон проблема надорен, ягон нарушение надорен ва дар ин ҳолат тафтиш мекунанд дар ҳақиқатан номи шумо ки тоза боша, баъдан боз метавонанд ки запросиян картатона кушода бикунанд. Зинда ва сарбаланд бошен. Навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.